ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони канали Шодали Хуросонӣ. Инак боз барои шумо чорсар моли майда пешниҳод мекунем, ки инора ду саруш такаҳои усола барои қурбонии иншоаллоҳ туғрӣ мешава созан. Як сола гузаштагиан хароб нестанд. ё тамошо кунед чӣ хеле ки дар шумо маълум аст. ду сари дигаш моддаҳай ми якта моддаш буғузи наздикай якним ҳафтада мезоя мегӯ соҳибуш мақсад нашоти саломатишон хурданшон ҳама тарафа соҳибуш мега кафолат метиҳум. ҳама тарафа иншоаллоҳ хубанд. тамошо кунед дӯстони азиз, молои хароб нестанд, фарқ яки созанд. ин моло дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Ленинский район. нашоти дастсафкаш дӯстони азиз мега ҳисоби худам карда наметавонам, лекин маслиҳат мекунем иншоаллоҳ ягон мушкилӣ надорад ва маслиҳат мешава иншоаллоҳ. ягон харидор боша рақамҳои соҳиби мола мегӯм гирен 917 83 52 38. ягон харидор боша дар ин рақамҳо занг бизанед. ватсап ҳам дора. бирин пеш бубинед, маҳқул кунед молора, баъд гирен баред иншоаллоҳ. нақшон дӯстони азиз мега ки 1500 сомони андар якдигар бо ягон сум дига муомила мешава, арзон мекунем. хайр дӯстони азиз, боқӣ дар амони худо бошед. дар канали мо меҳмон бошед, обуна шуданро фаромӯш накунед ва аз наворҳои нав ба нави мо бехабар намонед. шахсоне бошад ки моли фурӯшӣ дошта бошад, дар канали мо муроҷиат кунед. силкаи ватсап, телеграм ва рақамҳои худмон ҳастай. будрен дар адписания ҳастай. муроҷиат кунед. иншоаллоҳ дар муддати кӯтоҳ навор мекунем, пешкаши бинандагон мекунем. боқӣ тансияту хонаобод бошед. хайр то наворҳои оянда. худо нигаҳбон дӯстони азиз.